Бо гузашти чанд лаҳзаи хомӯшӣ фурсати дидор ҳам фаро расид. Реш решаи ҷигарум, ёди ту дорум, очае. Модар, гиря накун, гиря накун ба рафтани ман. Ҳаво бороние, шабо зулмоние. 31 декабр, соати 14:00 дар театри нави шаҳри Бохтар. Ҷурабеки Аҳмадҷон, Туро ман хоҳиши дидан надорам. Чашмак задиву гузашти дина, тарсидӣ, ки бочат набина. Ва Зиёддини Нурзод. Парандаҳои ошиқат пар кашида, шабе бо ёди ту бедоро будам миёни Сарпарасти кул сомонаи иҷтимоии Олами сарояндаҳо ва студияи Ҷаҳонгир Рекордс. Дӯстони азиз, дар остонаи фасли соли нав ҳамаи шуморо ба барномаи консертия бо дӯст бародар даъват мекунам ба шаҳри Бохтар. Мутмаин ҳастам, ки биёед, тарои моро пур мекунед, як базми зебо барои шумо доир хоҳем. Ҳаво бороние, шабо зулмоние. Телефонҳо барои тамос: 902 01 01 95 ва 917 43 48 12.